баҳри вусъат бахшидани корҳои ободонӣ ҷиҳати истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сабзу хуррамгардонии гӯшаву канори мамлакат дар ноҳияи шаҳри нав корҳои ободониву кабудизоркунӣ идома дорад. Дар мавсими ҷории ниҳолшинонӣ кормандони корхонаи манзилии коммуналӣ ва сокинони ноҳия то имрӯз зиёда аз 6000 бех ниҳолҳои ҳамешасабз, сояафкан ва ороишӣ баҳри таъмини сарсабзиву хуррамии ноҳия шинонидаанд. Дар ду тарафи шоҳрои Душанбе Турсунзода аз ҷониби сокинони ноҳияи шаҳри нав корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамгардонӣ бо иттиҳоди сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. барои сабзу хуррамгардонии гулгаштҳои шоҳро аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шуъбаи ҳифзи муҳити зист ва ҷамъиятҳои деҳот ба миқдори зиёда аз 5000 гулу буттаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз дастрас ва шинонида шуданд, ки баъди сабзиш манзараҳои зеборо дар ин минтақа ба бор хоҳад овард. имрӯз тибқи нақша чорабиниҳои шуъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи шаҳри нав дар мувофиқа бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия гузаронидани аксияи тозагии маҳал баро монда шудааст. хеле ки шумо мебинед имрӯз тамоми корхонаву ташкилотҳо, ҷамоатҳо барои ҳашари умми ноҳиявӣ баромада шуда, барои тоза намудани шоҳроҳ, нарм намудани бехи дарахтон, аз алафҳои бегона тоза намудани гулҳои ороишӣ ва ҳамешасабз баро монда шудааст. умуман мардуми ноҳияи шаҳри нав кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки барои тоза ва озода нигоҳ доштани муҳити зист ва инчунин ҳамеша сабзу хуррамгардонии ноҳия саъю кӯшиши худро мерасонанд. ба гуфти масъулини корхонаи манзилии коммуналӣ ва кабудизоркунии ноҳия, имсол тибқи нақша дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 10000 ниҳолҳои ҳамешасабзу сояафкан ва 4000 бех гулу гулбуттаҳои ороишӣ шинонида мешавад, ки ҳамин гуна ҳашарҳои дастаҷамъона баҳри иҷрои саривақтии дурнамои ниҳолшинонии имсола дар дигар ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ҳам идома дорад. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилоъоти Навид.